нархе ки имрӯз давлат барои мардум муайян кардааст, нархи истеъмоли қувваи барқ арзонтарин дар дунё аст. Ин хел нарх нест. Қарз гирифта нерӯгоҳ сохтаистем, ин маблаға чӣ хел бармегардонем? маблағе ки имрӯз ҷамъ мекунам маоши худи кормандони соҳаи барқи тоҷик дар намерасад. сарфакор бояд бошад ки дар фасли зимистон худи мо фарзандони мо азият накашанд. ман маҷбур шудам чунин қонунро қабул кардам. пеш аз ҳама қонунро прокурори генералӣ аз кормандони вазорати энергетика сар карда барқи тоҷик, ширкатҳои тақсимоту фурӯши барқи тоҷик худшона шинос кунед. худи онҳоро, чунки бе кормандони барқи тоҷик, бе мутахассис, бе монтёр ягон сим, ягон трансформатор дар ягон кӯча, дар ягон хона пайваст намешавад. роҳи дигар нест. ҳар як сардори оиларо мехонед, қонуна имзоша мегиред, нусхаша мемонед, назорат мекунед. то 10 сол дар назди қонун ҷо мегирад. ва дигар чӣ? кадом корхонаи саноатӣ ки монеагӣ мекунад, гиред роҳбарша бурда назди қонунда ҷо мегирад. насосни стансия ҳаст, учётчикорро мемонем, пешашра бигзор 2 нафар 70 нафар корманди милиса мешавад, мемонем. назорат кунанд ку чӣ кор мекунанд бо? ва дигар ҳар чӣ зудтар қатъ карданда кор, он дуздое ки хона ба хона мегарданд, пул ҷамъ мекунанд, ҳамаи ӯро ҷавоб доданда кор. ғайри нақди банкҳо дастпоранд. вақте ки нақд аз аҳолӣ ҷамъ мекунанд, ҳамаи роҳда мераванд. ҳадафи давлату ҳукумат ягон роҳбари давлат бадбахтии миллати худро намехоҳад. ман шахсан ин корро накардам. ман дар зарфи фаъолиятам зиёда аз 160 000ро аз гуноҳ бахшидам, аз маҳбасҳо озод кардам. ин қонунро барои он қабул кардам ки тартибот шавад, мардум дар фасли зимистону сардии хунукӣ азият накашад. ҳоло ки барои иҷрои таъмини аҳолии мамлакат бо қувваи барқ ҳамагӣ 1 миллиард киловаттсоат лозим аст, яъне ҳамин қувваи барқи истеҳсол шудаи дар ватан ҳозир пурра барои мардум мерасад ва зиёдтӣ мекунад. агар ҳисоби китоби аниқ бароҳ монда шавад, зиёду бар зиёд аст. мо ҳар сол кӯшиш карда истодем ки дар кишвар иқтидорҳои нав ва истода. соли гузашта 500 мегаватт мо қариб вай карда будем. мо бо умед будем ки мо сол нав мебароем. лекин дар як ноҳияи ҷалолиддини балхӣ борои дуздӣ ҷои он нафарҳо дигар ҷо аст. фақат дуздии ҳамин барқе ки дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ шудааст, 3 ноҳияро дар муддати 1 моҳ пурра бо барқ таъмин мекунад. 1 нафар. дар собиқ шӯравӣ инқадар давлате ки инқадар шумораи нерӯгоҳи барқӣ бунёд карда бошад ғайри тоҷикистон нест. сангтуда 1, сангтуда 2 нерӯгоҳи барқи сарбанда пурра аз нав карда қариб 40 миллион ҳозирам давом дорад. қайроқум норак аз нав бозсозӣ шуда истодааст. 750 миллион доллар, 7.5 миллиард, қариб 8 миллиард сом монда. роғун бунёд шуда истодааст. 2 та агрегаташ ба истифода дода шудааст. намерасад. ними ҳаминро надоштем. мардумам бояд донад. талафоти нерӯи барқ дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ бахшус дар шаҳру ноҳияҳои рӯдакӣ 69%, 70%. чӣ рафтаст ин барқ? куҷо? ҳисор 51, вахш 36, данғара 35, восе 34, абдураҳмони ҷомӣ ва ҳамадонӣ 33%, ховалин ва кушониён 32, шаҳринав 31, левакан 30, ваҳдат ва фархон 29%, ёвон ва муминобод 28%, истаравшан ва хӯросон 27%, панҷ ва файзобод 26%-ро ташкил додааст ки баландтарин дар кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин дам баландтар аст. дар шаҳру ноҳияҳои мазкур заминҳо тавассути пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешаванд
اومان حساب کردیم ما قریب 32-33 شهر نویاده ماشین‌های آبکشی یعنی نسوسا کار میکنن با قوه برق. تلفات در ان همینجا زیاد است. برای چی؟ این نه برای آنکه نساس کار میکند با برق در موسم گرمی شد بعد کار میکند. همه تلفات بدبختی در سر ان همین نساسا. اهالی مبلغ هم میسپارد. حالا هم که غیر نقدی نرفتیم ما در این سمت پول جمع میکنن از اهالی. پول که جمع شد کجا برد این پول؟ دولت دست بارد یا کیسش نه؟ پیش از همه غمی کیسه را میخورد. با استانسیای آبکشی مصلحت یک میکنن 30-40-50 میلیون کیلووات ساعت میگیرن در نساسا میرسه. همین پولا میگیرن اینشا در کیسه خودشان اینا مینویسن تلفاتی نیروی برق از اهالی، تلفاتی تکنیکی. اینا حساب شده افتان در کار حساب. این وظیفه جانی پروکورورها، امنیت، کارهای داخلی، نمایندگان شرکت‌های برقی تاجیک و دیگر راهبران شهر نویاها. حالا 700,000 عائله را آگاه کرده، آگاهنامه و لایحه قرار دادید. اینا 1 میلیون و قریب 800,000 عائله هست. اینا تا آخرش تا همه فصل تابستان با انجام رسانین. خواهیم که در فصل تیر ماه و زمستان مردم با برق تامین باشه.